Ҳазрати Соиб мегӯянд: аз хуни ҷигар ранг пазирад сухани мо, баргест хазон дида Суҳайл аз Ямани мо. Муҳтоҷ ба шамъи маҳу хуршед набошад, чун синаи огоҳдилон анҷумани мо. Аз суҳбати мо файз тавон бурд ба доман, зулфи шаби қадр аст дили пуршикани мо. Чун ной лаби баста саропои забонем, дар зоҳир агар нест забон дар даҳани мо. Аз гавҳари мо гарчи хӯрад чашми ҷаҳон об, аз гарди ятимист ҳамон пираҳани мо. Аз банди либосем дар ин баҳр сабукбор, пироҳани мо ҳамчу ҳубоб аст тани мо. Зон хушсуханонем дар ин базм ки бошад, аз болу пари хеш чу тӯтӣ чамани мо. Дар зиндагӣ аз бас ки ба талхӣ гузаронем, аз заҳри фано талх нагардад даҳани мо. Соиб, агар аз мӯйшикофони ҷаҳонӣ, ғофил машав аз хомаи нозук сухани мо.